сайри олам. нигоҳе ба мавзӯъҳои таърихии ҷаҳон. сайри олам. назаре ба фарҳанг, тамаддун ва маданияти волои инсоният. сайри олам. тамошои манзараҳои дилфиреби сайёра. сайри олам. нигоҳе ба табиати афсункору мавзеъҳои ғайриоддӣ. сайри олам. муҳаббат, самимият ва дӯстиву рафоқат. сайри олам. назаре ба умқи таърихи башарият. ин ҳамаро дар барномаи сайри олам ҳар рӯзи душанбе бо меҳрона разоқзода аз радиои тоҷикистон пазиро бошед. саёҳат боиси тавсеаи рӯҳ ва васеъ шудани дидгоҳ мегардад, гуфтааст нависандаи маъруфи амрикоӣ Марк Твен. воқеан ҳар сафар инсонро таҷрибадор ва фикру назарро кушодатар месозад. дуруд ба ҷамъи шунавандагон ва алоқамандони барномаҳои сайёҳии радиои Тоҷикистон. инак боз нашри навбатии барномаи сайри олам аз мавҷи 104.7 FM пешниҳоди шумо мегардад. мо сафарамонро ба гӯшаю канори олам идома медиҳем ва имрӯз бо ҳам ба кишвари Марокаш раҳсипор мегардем. ҳамроҳи мо бимонед ва ҳар лаҳзае дар тафреҳ бошед. сараввал биёед мебинем ки Марокаш дар куҷо ҷойгир аст. кишвари Марокаш ки расман шоҳигарии Марокаш номида мешавад, дар шимоли африқо ҷойгир гашта масоҳати умумияш 440,550 километри квадратӣ мебошад. он аз рӯи ин нишондиҳанда дар ҷаҳон дар ҷойи 57-ум қарор дорад. ин сарзамин дар шимол бо баҳри миёназамин, дар ғарб бо уқёнуси Атлантика иҳода шуда, дар шарқ бо Алҷазоир ва дар ҷануб бо Мавритания ҳамсарҳад аст. пойтахташ шаҳри Работ мебошад, на Марокеш ки бисёриҳо чунин мепиндоранд. воҳиди пулияш дирам аст. аҳолияш бошад ба беш аз 37 миллион нафар мерасад. забонҳои расмияш арабӣ ва берберӣ, як навъи забони гуфтугӯии мардуми Марокаш ки таърихи чандин сола дорад, эътироф шудааст. аммо ба ҷуз ин забонҳо аҳолӣ аз забонҳои фаронсавӣ ва англисӣ низ васеъ истифода мебаранд. ҳангоми шунидани исми Марокаш шояд бисёриҳо суол кунанд ки ин кишвари дурдасти африқоӣ моро бо чӣ ба ҳайрат оварда метавонад. дар асл Марокаш як кишвари ҷолиб аст. бо он ки якчанд километр дуртар аз аврупо воқеъ гаштааст, аммо зиндагӣ дар он комилан дигаргун мебошад. ин сарзамин на танҳо зодгоҳи афлесунҳои хуштаъмтарини сайёра, балки анъанаҳои чандинасра, шоҳасарҳои меъморӣ ва манзараҳои ғайриоддӣ маҳсуб меёбад. шефшауен яке аз шаҳрҳои зебою афсунгари Марокаш аст, ки дар шимоли кишвар дар доманаи кӯҳҳои Риф ҷойгир гаштааст. ин шаҳр бо хонаҳои рангуборшудаи кабуди худ дар саросари ҷаҳон маъруф гаштааст ва бисёриҳо онро бо номи шаҳри кабуд мешиносанд. воқеан гӯё порчае аз осмон ба замин фаромадааст ва дар кӯҳ доман афкандааст. шефшауен соли 1471 ҳамчун қалъаи мудофиа алайҳи ишғолгарони португалӣ таъсис ёфта буд. номи ин шаҳр аз ду калимаи арабӣ шоф ва шауен гирифта шудааст, ки маънои нигоҳ кун ба шохҳо аст ва ба қуллаҳои дугонаи кӯҳҳое ишора мекунад, ки ба шаҳр ҳукмронӣ доранд. таи асрҳо шаҳри шефшауен нақши муҳимеро дар муноқишаҳои динӣ ва сиёсати минтақавӣ бозидааст. баъдтар дар асри 15 шефшауен паноҳгоҳи яҳудиёни фирорӣ аз Андалусия гардид. сабабҳои гуногун барои интихоби ин ранг дар шаҳр гуфта мешавад. бархе мегӯянд, ки ин ранг мору ҳашаротро дур медорад ва аз ҳамин лиҳоз интихоб гаштааст. аммо шефшауен танҳо таърихи бой надорад. ин шаҳр имрӯз ҳам ҳайратангез боқӣ мондааст. ҳар гӯшаи он, ҳар кӯчаи танг ва печидааш бо рангҳои гуногуни кабуд оро ёфтааст, ки дили ҳар сайёҳро бо гирифтани аксҳои зебо дар ин макон тасхир мекунад.
меҳмонон ба ин шаҳр на танҳо баҳри аксгирӣ аз кӯчаҳои кабуд, балки барои шиносоӣ бо ҳунарҳои мардумӣ, бозичаҳои суннатӣ ва хӯрокҳои лазизи маҳаллӣ меоянд. имрӯз шефшауен яке аз маконҳои шинохташудаи байналмилалӣ дар соҳаи экотуризм ва фарҳангшиносӣ маҳсуб меёбад. фазои орому тоза, манзараҳои кӯҳӣ, кӯчаҳои тангу рангшуда сафари касро ба ин макон ба як таҷрибаи фаромӯшнашаванда табдил медиҳад. коҳи миёни ду кишвар ҳазорҳо километр фосила аст, аммо қалбҳо наздиканд. чӣ басо кишварҳое ки дар ду канори қораанд, вале аз назари маънавиёт, фарҳанг ҳамдигарро эҳтиром мекунанд. тоҷикистон ва Марокаш, яке дар оғӯши Осиёи марказӣ, дигаре дар Африқо ҷойгир буда, ҳарду бо фарҳанги бой ва таърихи ҳазорсола, соли 1992 пас аз ба даст омадани истиқлолияти Тоҷикистони мо расман муносибатҳои дипломатии худро оғоз карданд. аз ҳамон замон то ба имрӯз миёни Душанбешаҳр ва пойтахти Марокаш, шаҳри Работ, пайвандҳои дӯстона бар пояи эҳтироми мутақобил ва манфиатҳои муштарак таҳким ёфтааст. ҳарду кишвар инчунин дар доираи созмонҳои байналмилалӣ аз ҷумла Созмони Милали Муттаҳид ва Созмони ҳамкории исломӣ аз мавқеъҳои ҳамсон пуштибонӣ мекунанд. ҳар сафар хотимае дорад, вале хотирае ки аз он боқӣ мемонад абадист. шунавандагони гиромӣ, бо ҳамин барномаи Сайри олам ки моро сӯи яке аз кишварҳои Африқо, Марокаш раҳсипор намуд, ҷамъбаст мегардад. масъулони барнома ҳамроҳи шумо будем. муҳаррир ва ровӣ Меҳрона Разозода, коргардон Ҷумъахони Мурод. ҳар сафар оғози як қиссаи нав аст ва мо умед дорем ки қиссаҳои оянда боз ҳам рангинтару ҷолибтар хоҳад буд. пас то барномаҳои баъдӣ, хайр.